бароямон як бародарамон суол кард, ки 5 сол аст ки ман оиладор ҳастам ва боз бо зами ин бо дасти худ худро ҳаром мекунам. вақте сабабашро пурсидам, мегӯяд ҳангоме ки бо ҳамсари худ ҳамхоба мешавам, баъд аз як бори ҳамхобагӣ дигар ҳамхобагӣ карда наметавонам. завқ дорам, аммо ҳиссиёт нисбати зани худ надорам ва ҳангоме ки наворҳои фаш тамошо мекунам, он вақт ҳиссиётам бедор мешаваду ман бо дасти худ худро ҳаром мекунам. ман чӣ гуна аз ин роҳ наҷот ёбам ва халосӣ ёбам, гуфта бароямон суол карданд як бандаи оҷизи Парвардигор. ассалому алайкум бар кулли мардуми мусалмон, бародарону хоҳарон ва ҳаводорони шабакаи Корбони Умр. дӯстони азиз, ҳарчанд ин саволҳо мисли хандаовар аст ба назари шумо, аммо мо барои ин набояд бихандем, зеро худованд мардеро аз ҷиҳати ҳиссиёташ заиф мекунад ва шахсеро аз ҷиҳати мардонагиаш. зеро ҳар он чизе ки худованд хост ҳамон мешавад ва ҳар он чизе ки нисбати инҳо мешавад, ин ҳама бо тақдири азалияти ӯ ҳаст. албатта ҳеҷ чизе бе изни Парвардигор нест. ва ба ҳамин шахсоне ки зан доранду боз орзуи ҳамхобагӣ карданро доранд 2 бор, 3 бор, 4 бор ва наметавонанд, чӣ гуфтанӣ ҳастам? бародарони азиз, ҷавонҳое ки зан надоред, хуб гӯш кунед. агар ҷавонҳое ки зан надоранду худро бо дасти худ ҳаром мекунанд, албатта ин як вирусе ҳаст ки дар қалби ҳар як ҷавон менишинад. ҳаст ҷавонҳое ки мегӯяд дар як рӯз 3 бор, 4 бор то 5 маротиба чикор мекардааст, бо дасти худ худро ҳаром мекардааст. оқибати ана ҳамин гуна ҷавонҳо ҳангоми оиладор шудан, баъд аз як бор дигар бо ҳамсарони худ ҳамхобагӣ карда наметавонанд. ин ягон ҷои шарм нест. чӣ гуне ки гуфтем, дар боло гуфта гузашта будем ки дар шариат шарм нест. ҳар он чизе ки мо медонем, ҳар он чизе ки ҷавонҳо бар мо суол мекунанд ва аммо ба онҳо ҷавоб медиҳем, албатта ин ягон ҷои шарм надорад. фаромӯш накунед ки ҷавонҳое ки зан надоред, вақте шумо бисёр худро қонеъ мегардонед, бо дасти худ худро ҳаром мекунед, аллакай ҳамон рагу пайвандҳои ҳиссиётро шумо мекушед. вақте ки ҳамсардор шудед, зан ки гирифтед, дигар бовар кунед, баъд аз 1 дақиқа 2 дақиқа шумо аллакай тамом мешавед. дигар ҳиссиёти шумо нисбати зани худ бедор намешавад ва дигар шумо ҳамхобагиро дуру дароз карда наметавонед. аллакай ҷавон ҳастед, 22 сола 23 сола ҳастеду, вале дигар ҳамхобагиро дуру дароз карда наметавонед. ин як барои ҷавонҳо шармовар аст ки ҷавони 23 сола набояд зиёда аз 3-4 маротиба ҳамхоба шавад. аммо ҷавонҳое ки наметавонанд аз ин кор даст мекашанд, аз коре ки бо дасти худ худро ҳаром мекунанд, ба онҳо гуфтанӣ ҳастем. бародарони азиз, вақте ки шумо худро ба ҳамин кор омехта ки кардед, дигар аллакай шумо заиф мешавед аз ҷиҳати заифӣ. ва ҷавонҳое ки аз ин кор даст кашида наметавонанд, бар онҳо суоле дорам. мо мард ҳастем. мард баҳри худ ор дорад, номус дорад, ғурур дорад. ҳамида истодед? агар марде ки иродааш мустаҳкам бошад, аз ҳама кор худро ақиб карда метавонад. барои чӣ не? барои чӣ мардоне ки 40-50 барафтанд, нос мекашиданд, иродаи мустаҳкам қатӣ нозкаширо партофтанд? чаро мо ҷавонҳо аз ин кор даст кашида натавонем? бисёр не, зиёда аз 15-20 рӯз аз ҳамин кор даст бикашед ва ҳамон наворҳои фаш, расмҳои фашро шумо тамошо накунед, ё ин ки барои аз ҳамин кор даст кашидан телефонро куллан партоед. як телефони Nokia Beeline мегӯянд, яъне телефонҳои простой гиред, бовар кунед шумо зуд аз ҳамин кор аллакай даст мекашед, зуд аз фаъли дигар корҳо мешавед. дигар ин кори ҳаром дигар нисбати шумо ҳеҷ аҳамияте зоҳир намекунад. пас барои ҳамин набояд мо чӣ кор кунем? зандор ҳастем. ҳаст ҷавонҳое ки зан доранд, бо зани худ дигар дуру дароз ҳамхобагӣ карда наметавонанд. аз шахсоне ки дар комментарияҳо менависед ки шарм намедоред чунин суханҳоро мегӯӣ. бародарони азиз, хоҳарон низ мешунаванд, ин дар шариат шарм нест.
дар шариат шарм нест. мард дар ҳамон ҳолат бояд шарм дорад ки вақте бо зани худ ҳамхонагӣ карда наметавонад, заиф аст аз ҷиҳати мардонагӣ. хуб, дар навори баъдӣ дар бораи истеҳсоли дору таблеткаҳо низ бар шумо мегӯем чӣ фоида ва чӣ зарарҳо дорад. худо нигаҳбон. агар ягон суоле дошта бошед, марҳамат дар комментария нависед, мо бар шумо ҷавоб хоҳем дод бо тариқи навор. худо нигаҳбони шумо бошад.